ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. аввал якта пресснак заказ мегирем ва баъдан мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, пресснакки фурӯшӣ ҳастаи дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. гуфтагие ки баллонош 70% ҳастанд. хоб қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ. нарша 35 000 сомониш мега ба кор тайёрай. ягон камбудӣ ва расход надорад. боз аз 35 та муомилаи хубам дорад. дар рақамҳои 937 93 74 84 кади ватсап дорад ва охираш 1411 рақамҳои дастишанд. метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. якта замини фурӯшӣ аз тарафи подписчикорҳои кардан бо нархи арзонаи срочна қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар тарафи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Симиганҷ ва деҳаи Гулисуро. гуфтагиай масоҳати замин, дӯстони азиз, 8 сотиқае ки оби свет мушкилӣ нестай ва ҳуҷҷатҳош қарор дорад. нархи замина 90 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, муомилаи хуб ҳам дорад. аз 90 та арзон мешавад. дар рақамҳои +7 охириш 1201 кади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷике салом расонед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартирахар бошед, ина марҳамат. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино 103 микрорайон, яъне ки назди Орионтир. 5 хонага доми 4 этажа ҳастаи. дӯстони азиз, хона қарор дорад худаш дар дуюм ошёна. масоҳати хона 100 квадратни метр мебошад. ҷои беҳтарин, боду ҳавои тоза, дар наздикиаш хулоса ҳамаи чиз дорад. дар сентри Душанбе бигем хато намекунем. дӯстони азиз, нарша 125 000 доллар мега ки ба курсии сомонӣ қади 1 350 000 сомониш мега. 5 хонага ашерона, як хонага, ду хонага несай, 5 хонага 100 квадратни метр. дар наздикиаш мактабу магазину больницаву садика ҳамаи чиз хулосат дорад бе ягон мушкилӣ. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе квартирахар бошед, хоб обу свет мушкилӣ нестай ва ба назди хона маршруткаҳорам мегузарад. квартира ҷои беҳтарин дар дуюм ошёна. ина марҳамат шероинар даруни банияша мисол тамошо кунед. ҳоҷатхона ҳамаш хулоса қоидавиян бе ягон расход, фақат медрои зиндагӣ мекунӣ. хуб дӯстони азиз, дар рақамҳои 113 44 01 71 кади ватсап дорад. тариқи ватсап ҳам метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо арзон теҷике салом расонед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастае ки қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, деҳаи Навобод ва хулоса дар хона мебошад. масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. гуфтагиай дӯстон ки об надорад, обша мехарад, дар инҷа зиндагӣ мекунад. хона айни ҳол коробка ҳастай. кадоме ки аз ноҳияи Қумсангир хонахар бошед, хона коробка ҳастай дар ноҳияи Қумсангир, пешина Ҷайҳун дар деҳаи Навобод.
ина ҳолати хона бо лои бо яъне ки деволош лой мебошад, кришаш пӯшондагӣ ҳастай. нархи хонара 90 000 сомониш мега. дӯстони азиз, муомилаи хубам дорад, арзон мешавад. ҳатман аз номи арзон TJK салом расонед дар рақамҳои 936 88 13 32 WhatsApp дорад. дӯстони азиз, дар даруни қишлоқ мебошад, ҳамсояҳо зиндагӣ кардестанд ва 500 метр дуртар дута мактаб дорад, яктониву дута мактаб дорад ва боз ҳам зиндагӣ мекунанд. хулоса ҳамсояҳош дар наздикиш магазинам ҳастай. фақат обаш мушкилӣ аст дӯстон, обша мехарем тамом 90 000 боз арзон мешавад. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир дар ҷайҳун назди фермаи Варашил. 12 сотиқ заминаи ҳуҷҷатош қоидавии 100% ҳастанд. оби свет мушкилӣ нест, яъне ки замин дӯстони азиз дар даруни қишлоқ мебошад. барои хона карданаш ҷои хуб ва беҳтарин мебошад. нархша 40 000 сомониш мега. боз гуфтагия ки савдо мешавад. илтимос кардагия дӯстон ки одамҳои конкретни харидор бошад, ҳамо занг бизанед, беҳудаву баҳуда занг назанед, нороҳат накунед соҳиби замина. нархша 40 та мега. аз пеш биё замина бубин, иншоалло ки савдо мешавад. дар рақамҳои 936 88 13 32 рақами WhatsApp ва рақами дастиш кор мекунад. метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълони дигариамон хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат дар деҳаи Меҳрбахш. зиёда аз 5 сотиқ замин дорад. дӯстони азиз, 7 дар хона мебошад. хоб, иваз карда мешавад ба квартира ё ки ба мошин. пешниҳод кунед. хона гирду атрофаш маҳкам. меҳмонхонааш 7 метр ба 260 ҳастай. нотайёр 6 хонаи дигар 5.5 ба 270. дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, метпункт ҳастай. нархша 350 000 сомониш мегирем гуфтагиай, боз арзон мешавад. хона гуфтем дӯстон, иваз ба квартира ё ки ба хона мешавад. квартире ки дар шаҳри Душанбе ё ин ки ба мошини майда иваз карда мешавад. ҳуҷҷатош 95% ҳастанд. оби свети доимӣ ҳастай. дарахтҳои мевадиҳанда дорад, аз ҷумла себ, гелос, тут, зардолу, олуча, анор, челон ва ғайраҳо ҳастай. нарша дӯстон 350 та мега. марҳамат, дар рақами 901 33 01 31 метавонед ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар Федератсияи Россия дар шаҳри Краснодар, Калининский район. 6 дар хона дорад, 50 сотиқ заминай. нархша 1 миллион 800 000 рубли русиш мега. хона ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. кухни, баня, ҳоҷатхонаи дарунӣ дорад. боз дар берун ҳам ҳастай. оғилхона ҳам дорад, падвал дорад. хонаҳои калони хушрӯ мебошад. гирду атрофи хона маҳкам. дӯстон, хулоса хона дарахтҳои мевадиҳанда ҳама намуди дарахтҳоро дорад. олучаву гелос дигар чизора дорад. зардовулу себ, туда бихилсора дорад. хулоса дӯстони азиз, нархша 1 миллион 800 000 рубл мега. срочна дар рақамҳои 76 44 WhatsApp дорад. тариқи WhatsApp метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба 8-мин хонаи фурӯшӣ. қарор дорад дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф, маҳаллаи Ҷартепа. 4 дар хона мебошад ва 12 сотиқ замин дорад. дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Исмат Шариф 12 сотиқ замин бо оби свети доимӣ дорад. хулоса бародари азиз, то роҳи аслии Душанбе Кулоба 300 метр роҳ ҳастай. 4 дар хона ремонти нав дорад. баня, кухни ҳам дорад. 3 хонаи дигар фундаментиш рехтагии тайёр. нархи хонара 460 000 сомониш мега.
ремонтҳои замонавия гирду атрофиш маҳкам, нашоди обу светиш мушкилӣ нестай. Дидесен хай дӯстон дар навор ки хона чӣ хел ремонти хуб ва хушукадагиай. 4 дар хона 12 сотиқ замин мебошад. Нарша 460 мега аз номи сомонаи мо арзон теҷи салон расонед. Боз гуфтагия иншаалло ки арзон мекунад. Дар рақамҳои 918 17 22 81 рақамҳои WhatsApp ва рақамҳои дастиш кор мекунад. Метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, инак нуҳумин эълони мо квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, повороти Ленинград. Дар наздикии хона мактаб, коллеҷи тиббӣ, магазин, масҷид, садик, медпункт, аптека ҳастай. хоб дӯстони азиз, хона сокони этаж мебошад, яъне ки подвал духонага 40 квадратный метр астай. доми 7 этажа. ҳолатош шартнома дорад. Обу свет мушкилӣ нестай. Аз 250 та боз муомила ҳам дорад. ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Аз ҷумла холодильник дорад, стиральная машина, 2 телевизори калон дорад. Пардаву қолин ҳама чизаш меистад. Ремонтҳои замонавӣ дорад. марҳамат дӯстон, дар рақами рӯи экранода WhatsApp рақамҳои дастиш кор мекунад. Метавонед занг бизанед.